дар замони соҳибистиқлолии мамлакат дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ шаҳри Бохтар низ устуворона рушд намуда, сатҳи зиндагии сокинон бо фароҳам овардани инфраструктури зарурӣ ба маротиб беҳтар мегардад. Бо таваҷҷӯҳ ба дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва амалӣ гардидани нақшаи чорабиниҳои ободониву созандагӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ, дар маркази маъмурии вилояти Хатлон шаҳри Бохтар бунёди иншооти гуногуни соҳаҳои иқтисоди миллӣ аз ҷумла коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ, мактабу боғчаҳо, марказҳои саломатӣ, савдову хизматрасонӣ, биноҳои истиқоматӣ баландошёна, таъмиру таҷдиди роҳҳои автомобилгард, тозакориҳо дар кӯчаву маҳаллаҳо ва ҳамин гуна вусъати тадбирҳои созандагӣ бо маром идома доранд. Дар рӯзҳои таҷдиди ҷашни байналмилалии Наврӯзи имсола, ки ба соли таърихии миллат 35-солагии истиқлоли давлатӣ рост омад, дар ташкилоту муассисаҳои мухталифи ҳудуди шаҳри Бохтар намояндагони соҳиби касбу кори гуногун ва сокинону меҳмонон ба ҳам омада бо оростани гӯшаҳои идона ин ҷашни миллиро дар сатҳи баланд таҷдил менамоянд. با قدوم بهاران خجستپی و نوروز عالم‌افروز امروزها در سراسر تاجیکستان صاحب استقلال تنتنه‌های جشنی به افتخار نوروز بین المللی طنین انداز است. ما هیئت ایجادی تلویزیون علم و طبیعت به شهر باختر آمدیم. در تشکیلات مؤسسه‌های گوناگون شهر باختر به افتخار نوروز عالم‌افروز تنتنه‌های جشنی برگزار می‌گردند و در این زمینه هیئت آموزگاران، دانشجویان و رهبریت مؤسسه دولتی تعلیمی کالج طبی شهر باختر نیز با برپا کردن جشن با شکوه از نوروز بین المللی تجلیل نمودند. از رفت این تنتنه ها ما در برنامه امروزه به شما معلومات می‌دهیم. наврӯз ки дар сарнавишти миллати мо ва тамоми меросбарони ин ҷашни бебаҳои бостонӣ нақши барҷаста дорад, ҳамчун падидаи безаволи фарҳангу тамаддун ва дар айни замон ҷаҳонишуда таи ҳазорсолаҳо инсонҳоро ба таҳаммулгароиву ҳамдигарфаҳмӣ, ваҳдату якдилӣ, созандагиву бунёдкорӣ, дӯстдоштани ҳаёт ва табиат ҳидоят кардааст. ҳатто тибқи боварҳои қадими мардуми ориёи табор, ҳар гуна ки инсон дар наврӯз орзуву таманно кунад, ҳамон гуна ба наврӯзи дигар хоҳад расид. ин аст ки одамон бо омадани наврӯз тӯю сурур намуда онро бо рӯҳияи болидаи ҷашнӣ истиқбол мегиранд.
тараддудҳо дар наврӯзи тоҷикистон шукӯҳу ҷалоли дигар доранд, зеро наврӯзи ҷаҳоноро бо сиришти миллати тоҷик ҳамреша аст, чун анъанаи хуҷастаи ниёгон имсол дар шаҳри бохтари вилояти хатлон наврӯзи байналмилалӣ дар сатҳи баланд ташкил ва баргузор карда шуд. сокинони шаҳри бохтар ба истиқболи наврӯзи ҷаҳонӣ саҳнаҳои калони наврӯзӣ ороста, оинҳои неки аҷдодиро бо ифтихор аз гузаштаи пурғановат гиромӣ доштанд. воқеан ҳам бо фарорасидани фасли баҳор дар кишвари соҳиби истиқлоламон мавсими ҳар гуна чорабиниҳои варзишӣ ки ба фалсафаи ин ҷашни миллӣ пайванди амиқ доранд оғоз мегарданд ва варзишгарон баҳри санҷидани маҳорати худ ба ҳам омада сабқатҳои ҷисмонӣ чун гӯштингирӣ барпо менамоянд. наврӯз дар осори адабӣ мавқеи хоса дорад. гулдухтарон зери лаб сурудхонӣ намуда муҳаббати поку беолоиш, хуррамиву сарсабзии кишварро замзама мекунанд. бо кашидани усмаву дигар ороишоти хоси бонувон барои ба саҳнаи наврӯзӣ рафтан зиннат медиҳанд. нафаси тозаи наврӯз муборак бошад. чеҳраи поку дилафрӯз муборак бошад. ҳама ҷо хуррамиву тоза ҷавонӣ бинем. ҷашни фархондаву пирӯз муборак бошад. наврӯз бо шӯҳрату шаҳомат омад, бо назму низоми шону шавкат омад. бигзашта зи сад деҳаву шаҳри олам, бар кишвари бахту сулҳу ваҳдат омад. наврӯз бия, ҳар нафасат бӯи баҳор аст. рухсори ту оинаи дилҷӯи баҳор аст. ҳар лаҳза хумори ту гирад ҷумла ҷаҳонро. он қалби ту ошуфтаи дилҷӯи баҳор аст. ای دوست بیا باز به نوروز رسیدیم. نو قصه بپرداز به نوروز رسیدیم. در پرده گل باد صفا کرده پریشان. ای مرغ خوش آواز به نوروز رسیدیم. занону бонувони шаҳри бохтар бо шодмонӣ ва болидарӯҳӣ ҳамагӣ пироҳани миллӣ, чакан, адлас ва адрас ба бар карда саҳнаи наврӯзиро ба сайргоҳ ва манзараи тахайюлӣ табдил доданд. оростани дастархони идона яке аз рамзҳои муҳими ҷашни бостонии наврӯз ба ҳисоб меравад. бонувони ҳунарманд бо риояи анъанаҳои миллӣ таомҳои гуногуни ҷашнӣ омода менамоянд. хони идона аз таомҳои ҳафтсину ҳафтшин иборат мебошад ки он ифодагари фаровонӣ ва анъанаи меҳмоннавозии миллати тоҷик мебошад. таҳмол яке аз пухтупазҳои миллии тоҷиконаи мо ба ҳисоб меравад ки мо ҳамавақт дар
جشن و مراسم ها در تویها در نوروزی ها علل خصوص تیار میکنیم که این خان تاجیکانه ما را یک زیب و زینتی خاص میدهد. محصولات تحمل یعنی که ما تحمل را وقتی که با آب و روغن و تخم تیار میکنیم بعد با قیماق خانگی مالیده ته کرده میمونیم تیار میکنیم و با روغن زرد میپزیم که این یک مزه و لذتی خاص خود رو دارد و تحمل برای همین از قلمه فرقیت دارد که با محصولات های این دیگر از بچم انم تیار میکنیم خوش رو پخته تیار میکنیم این رو با علوی پست بعد نگاه کرده میستیم که تگش نسوزد بعد امی رو گردان کرده پخته میگیریم. бояд гуфт ки наврӯз танҳо ҷашн нест балки рамзи баракату фаровонӣ ва роҳ овардан ба хуррамиву ҳамдилӣ мебошад. сокинони шаҳри бохтар дар ин мавсим кӯшиш мекунанд ки таомҳои суннатиро омода намуда ин анъанаро ба насли ҷавон омӯзонанд. либоси миллӣ яке аз муҳимтарин ҷузъи фарҳангии ҳар миллат ба шумор меравад. дар ин гӯша бо унвони ҳунарманд намунаҳои гуногуни чакан ва гулдузиҳои миллиро дар баробари ба бар кардан ба намоиш гузоштаанд ки он ифодагари ҳунари волои زنان تاجیک می باشد. و بلبل سری شاخ چچه سر میکند суруду мусиқӣ яке аз ҷузъҳои ҷудонашавандаи ҷашни наврӯзӣ мебошад. сарояндагони мумтоз бо иҷрои сурудҳои дилнишин фазои базмгоҳҳоро боз ҳам рангин месозанд. از نکهتی نوروزی خبر میکند наврӯз ҷашни ваҳдату дӯстӣ ва эҳёи суннатҳои миллӣ мебошад. ҳадаф аз баргузории чунин чорабиниҳо арҷгузорӣ ба фарҳанги миллӣ ва тарбияи насли ҷавон дар роҳияи худшиносиву худогоҳӣ ва ватандӯстӣ мебошад.
سومنک یکی از عنعنه‌های قدیمی مردم تاجیک بوده. بهر تیار کردن سومنک بی‌بی‌های ما زحمت‌های بسیار می‌کشند. برای تیار کردن سومنک برای ما طول 7 روز لازم است که سومنک ما به مقصد رسد و ما آن را گرفته با اغرک‌های خود کوفته وی را شیره‌اش را می‌بروریم تا که شربت وی آماده گردد. дар идомаи тантанаҳои ҷашнӣ ба ифтихори наврӯзи байналмилалӣ дар тоҷикистони соҳиби истиқлол аҳли раёсат, омӯзгорон ва донишҷӯёни муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Бохтар низ ин ҷашни аҷдодиро бо оростани хони идона ва барпо кардани базми хотирмон таҷдил намуданд. дар тантанаи идона масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бохтар ва намояндагони ташкилоту муассисаҳо иштирок намуда, нахуст аз намоиши дастовардҳои омӯзгорону донишҷӯёни муассисаи таълимӣ дидан намуданд. با تشبث، ابتکار، اقدام‌های شایسته اساسگذار سود و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان جشن نوروز عالم افروز بین‌المللی گردید. تمام کارمندان این مؤسسه تعلیمی افتخار از آن دارند که واقعا هم نوروز ما جهانی گردید. چون میگویند تاجیکستان وطن نوروز است، امروز بار دیگر احساس گردید که کارمندان مؤسسه دولتی تعلیمی کالج طبی شهر باختر این جشن فراخ‌پای را با آن همه سنت و آیین‌هایش استقبال گرفتند. واقعا هم سن و گوشه مؤسسه تعلیمی جشنگاه نوروزی را میماند. در هر گوشه و کنار مؤسسه تعلیمی برگزاری مسابقه‌های ورزشی، عنعنه و سنت‌های نوروزی با طور گوناگون پیشنهاد تماشابینان گردید. خاصتاً از جانب بانوان چیره‌دست مؤسسه تعلیمی تشکیل و برگزاری خوراک‌های ملی از جمله آش پلو، آش بریده، هفت سین و هفت چین و آن طعام‌های ملی که مربوط به جشن تاریخی ملت جشن نوروز عالم افروز است از جانب بانوان موفق مؤسسه تعلیمی پیشنهاد مهمانان و اشتراکداران گردید. در مؤسسه تعلیمی کالج طبی شهر باختر جشن نوروز بین المللی را با یک شکوه و شهامت به اندازه جشن گرفته ایستادند. تمام بانوان، آموزگاران و دانشجویان این مؤسسه تعلیمی با لباس ادانه به این صحن مؤسسه وارد گشته ایستادند. چطوری که می‌بینید یک از رکن‌های نوروز بین المللی آراستن خانه نوروزی هفسین و هفشین میباشد. امروز در این محفل با تمام عنصرهای خاص دسترخوان ادانه آراسته شده است. дар ҷашнбораи наврӯзӣ намунаҳои гуногуни ҳунарҳои мардумӣ, расму оинҳои миллӣ ва дастархони идона бо сабзаи суманак ва ҳафсину ҳафшин ки рамзи фаровонӣ, баракат ва эҳёи табиат мебошад, бо зебоии хос ороста гардида буд. ҳамзамон аз ҷониби кадбонувон анвои гуногуни хӯрокҳои миллӣ аз гиёҳҳои шифобахши баҳорӣ бо маҳорати баланд омода карда шуд. оши буридаро омода кардаем ки дар дохили вай лубиё, рошак, пудина, лубиёи сурх, сиёалаф истифода мешавад ва ин гиёҳҳо ба саломатии инсон ҳам хеле фоидабахш аст. оши бурида яке аз таомҳои миллии тоҷикӣ мебошад ки дар ҳама хонавода инро истифода мебаранд. эй баҳори нозанин хуш омадӣ.
از فلک بر این زمین خوش آمدی. گشت در سو دیه و دشت و دمن، از قدومت مخملین خوش آمدی. ما همه بانوان این مؤسسه یعنی آموزگاران با پختن خوراک‌های ملی از صبح صادق بر وقت با آماده نمودن خوراک‌های ملی آمدیم و در اینجا ما با پختن سومنک، آش بریده، دنگچه یعنی شودک میگویم و بعدا باز با خوراک‌های ملی دیگر آماده شدیم که این همه خوراک‌هایی که ما برای جشن نوروز آماده کردیم، همه این خوراک‌ها خاصی جشن نوروزی می باشد. نوروز این یک روز نو می باشد که در این روز طبیعت از نو بیدار می شود و سبزه باشد، این رمزی بیدارشوی طبیعت می باشد. яке аз ҷиҳатҳои ҷолиби ҷашни наврӯзӣ либосҳои зебо ва гуногунранги миллӣ буд. гулдухтанону бонувони муассиса атлас, адрас, чакан ва дигар либосҳои анъанавии минтақаҳои тоҷикистонро ба бар намуда, зебоӣ ва рангорангии фарҳанги миллии тоҷиконро ба таври шоиста муаррифӣ карданд. боиси фахр аст ки муассисаи таълимии коллеҷи тиббии давлатии шаҳри бохтар бо ҳайати омӯзгорон ва раёсати худи коллеҷи тиббии давлатӣ имрӯз ҷашни наврӯзро қаблан ҷашн гирифтем ки ба монанди ҳафшин ва дастурхон оростан, яъне расму усули ниёгони таърихии мо, яъне урфу одати тоҷикӣ ва машан гирифтани зебогии фасли баҳор ба монанди либосҳои чакан, атласу адрас ва тоқиҳои дастдӯзию, сӯзандӯзию, таомҳои миллӣ, хӯришҳои баҳорӣ ва дигарҳо. соли 2026 барои ман як соли беҳтарине буд ки ман фахр аз он мекунам ки ман дастовардҳои худро дар мавзӯи пайвастагии синтези пайвастагии биологӣ, дар мавзӯи кобальт ва дибазол дар ховари миёна дар давлати Кувайт дар байни 150 давлат муаррифӣ кардам ки ин дар таҷлили наврӯз яъне фаро расид. این دستاورد مهمترین دستاورد بود که هم پرچمبردار ملت خود شدم، هم تاجیکستان عزیز خود را در بین دولت‌های ابرقدرت معرفی نمودم. جای دوم را سزاوار گشته با مدال نقره سرفراز گردیدم. هدف اساسی ما زن‌های تاجیک این است که رسم و آیین ملی یعنی لباس‌های تاجیکانه خود را معرفی نموده، تاریخ و فرهنگ خود را گم نکنیم. оини дигари наврӯзӣ ташкил намудани бозиҳои гуногуни варзишӣ мебошад. ба ифтихори ҷашни наврӯзи ҷаҳонафрӯз дар муассисаи таълимӣ як қатор мусобиқаҳои варзишӣ бо иштироки фаъоли донишҷӯён ташкил карда шуда, ҳадафи онҳо тарғиби тарзи ҳаёти солим, таҳкими нерӯи ҷисмонӣ, баландбардоштани рӯҳияи варзишӣ ва дӯстиву рафоқат байни донишҷӯён мебошанд. мусобиқаҳо аз рӯи чанд намуд аз ҷумла бандкашӣ, дастхобонӣ, волейбол ва дигар бозиҳои хурди варзишӣ баргузор гардиданд. оини дигари наврӯзӣ ин ташкил кардани варзишҳои гуногун мебошад ки имрӯз дар муассисаи мо донишҷӯён дар саҳни муассиса ва дар майдончаи варзишӣ аз ҷумла бандкашӣ ва якчанд дигар намуди варзишҳоро барои омӯзгорон, барои меҳмонон пешкаш карданд. имрӯз дар ҷашни наврӯзӣ мо як чанд намуди варзиши ин ки маъмул аст дар ҷашни наврӯз: бандкашӣ, дастхобонӣ, футболи хурд, волейбол, бадминтон, аз ҳаминҳое ки дар коллеҷ фаъолият мекунанд мо ташкил намудем. варзиш ба рӯҳи солимии ҷавонон бисёр аҳамияти бузург дорад. дастаи варзишгарон намоиши дар қисмати расмӣ чорабинӣ таъкид гардид ки ҷашни наврӯз дар арсаи байналмилалӣ бо ташаббуси президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳамовозии кишварҳои ҳавзаи Наврӯз
аз соли 2010 инҷониб аз тарафи созмони милали муттаҳид ҳамчун ҷашни ҷаҳонӣ пазируфта шудааст. боиси ифтихору сарфарозист ки наврӯз мероси безаволи таърихиву фарҳангии тоҷикон буда дар баробари ҷашни зебоиву эҳёшавии табиат мардумро ба муттаҳидиву якдилӣ даъват мекунад. зимни суханрониҳо оид ба аҳамият ва ҷойгоҳи хоси ҷашни наврӯз дар таҳкими ваҳдату ҳамбастагӣ, эҳёи суннатҳои миллӣ ва тарғиби арзишҳои инсонӣ ибрози назар карда шуд. таъкид гардид ки воқеан ҳам наврӯз бо обу хок, марзу бум ва рӯҳи тамаддунсози ниёгони мо пайванди азалӣ дошта, расму оинҳои он аз давраҳои бостон то имрӯз рӯзгори мардуми фарҳангӣ, бунёдкору созанда ва инсондӯсту таҳаммулгарои тоҷикро бозгӯ мебошад. наврӯз иди баҳор, навсозӣ ва эҳёи табиат мебошад. ба омадани он замин сабз мегардад, гулҳо мешкуфанд ва дилҳои инсон пур аз шодӣ ва умед мешаванд. ҷашни наврӯзро истиқбол гирифтем. бо шукӯҳ, бо тантана, бо либосҳои миллӣ, бо афсину ҳафшин пешвоз гирифтем. мо имрӯз омӯзгорони коллеҷи тиббӣ бо як ҳисси ватандӯстӣ, ҳисси баланди ватандӯстӣ, бо як шукӯҳу шаҳомати баланд наврӯзи аҷдодиамонро дар муассисаи коллеҷи тиббии давлатии шаҳри Бохтар ҷашн гирифта истодаем. дар ин рӯз мо дастархонҳои идона, хӯрокҳои миллӣ ва инчунин либосҳои миллиро ба бар намудем. дар фарҷоми тантанаи наврӯзӣ баҳри болида хотирии ҳозирин аз тарафи дастаҳои ҳунарии муассисаи таълимӣ ва ҳунармандони хушсалиқаи мамлакат барномаи ҷолиби фарҳангӣ пешкаш карда шуд, ки фазои идонаро боз ҳам гарму хотирмон гардонид. ҳамин тариқ роҳбарият, омӯзгорон ва донишҷӯёни муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Бохтар бо ифтихор аз ватану ватандорӣ ва шукргузорӣ аз фазои софу беғубори кишвари биҳишт осоямон бо шодиву сурур наврӯзи байналмилалиро хотирмон ҷашн гирифтанд. дар воқеъ имрӯзҳо дар фазои тоҷикистони соҳиби истиқлол тантанаҳои ҷашни наврӯзӣ танинандоз буда дар базмгоҳҳои ҷашни наврӯз пиру барно ба ҳам омада шодиву хурсандӣ мекунанд ва ғуссаҳоро аз дилҳо берун месозанд. дар рӯзҳои таҷлили наврӯзи ҷаҳонӣ фазои шаҳри Бохтар низ чун дигар гӯшаву канори мамлакати соҳиби истиқлоламон идона оро ёфта, майдони парчам ва нишони давлатӣ, гулгашти шоҳ Исмоили Сомонӣ, боғҳои фарҳангиву фароғатӣ, мавзеъҳои таърихӣ ва хиёбонҳои ороста аз ободиву пешрафти рӯзафзуни ин гӯшаи диёр дарак медиҳанд. дар кӯчаву гулгаштҳои дилангез гаштугузор намудани сокинону меҳмонон дар шаҳри Бохтар ҳар нафари худшиносу худогоҳро водор мекунад, ки истиқлоли давлатӣ ва сулҳу осоиштагии Тоҷикистонро чун гавҳараки чашм ҳифз намуда, баҳри таҳкими он аз ҳар вақти дигар бештар талош намояд. ана ҳамин гуна дар фазои сулҳу суботи кишвар дар ташкилоту муассисаҳои гуногун ва бо иштироки фаъоли сокинони шарафманди шаҳри Бохтар тантанаҳои идона ба ифтихори ҷашни байналмилалии Наврӯз баргузор гардиданд ва сокинон онро бо шукӯҳ таҷлил намуданд.
واقعا هم در هر بزمگاهی که نوروزی در آنجا برپا می شود ساکنان با افتخار و سرفرازی از کشور صاحب استقلال و صلح و ثبات پاینده این دولت و ملت در آنها اشتراک می نمایند و با برپا کردن بزمگاه‌های نوروزی از هویت ملی، از افتخار وطنداری، از تاریخ و فرهنگ غنی ملت تاجیک سخن میگویند و افتخار میکنند. هر کجا انجمن نوروز است، تاجیکستان وطن نوروز است. با امید صحتمندی و خوشی زندگی شما اینجا میرسیم به انجام برنامه. تا برنامه‌های آینده شاد و سربلند باشید. Thank you.